Ҳамин ҳозир рафти сохтмона хабар гирам гуфта, собиқадори меҳнати ҳамин муассиса мо, муаллим Шокиров, хабаргирӣ омадиянд. Сухани муаллим ба метиҳем. Марҳамат, муаллим. Ассалому алайкум, ёру дӯстони деҳаи Чилгазин, хатмкунандаҳои мактаби рақами 37. Ҳамин бисёр иқдоми нек, сохтмони мактаби, сохтмони китобхонаи мактаб бо тарзу усули нав, яъне таҳсил дар китоб хондан дар дохили зал. Бари китобхона 10 метр, дарозиш 20 метр. Ҳамина барои сохтмонаш ҳамдеҳаҳои чилгазигии мо камтар камтар ёрдам кунанд, мо бисёр миннатдор мешудем. Раҳмат, муаллим, саломат бошед. Хуб, ба назди бинем.